ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшии арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба ҳисаби мо роя кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курси имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастае, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. Дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастае дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғунтепа, дар ноҳияи Кушониён, ҷамоати Бӯстонқалъа, деҳаи Орзу 2, наздикии бозори Ҳоҷишариф ва наздикии аэропорт. ҳамагӣ 10 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 8 дар хона кардагӣ тайёр. хонаи дуошона, проектҳои навкати ремонтҳои замонавӣ. 5 дар хона дар хонаи дуошона ва 3 дар дигар хона хонаи времекаи барак. хоб, ошхона баня дар дуруни хона ҳаста ва ошхона баня бо дар беруншам ҳаст, яъне ки ҳам ледни ҳам зимнӣ дорад. якта зали 13 метра даруни хонаҳо мегӯяд 6 ба 3, 5 ба 3, инам хеле даруншон калон астае. як зиёда мегӯяд 100 дарахтори мевадиҳанда мегӯяд дорад. рӯи ҳавлиш бетон кардагӣ, ремонтҳои хона 100% ҳар кардагӣ астае ва телевизор, термос, кондитсионерам дорад. рӯи ҳавлишам бетонае. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%, обшим хона ҷои беҳтарида, ҳамаи шароитош муҳайёае. дастфирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 530 000 сомонӣ. боз одамони конкретна харидода арзон мешавад. даврӯзаҳои қимат мегӯяд часпондагӣ астае. ҳамаш хонаҳо мегӯяд бо сифати баланд, яъне ремонтҳои замонавӣ. вариантҳои алишам ҳаста. ягон квартира аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бохтар боша алиш мекунанд ва ягон мошинам боша мегӯяд болоиш пултиам мегӯяд алиш мекунем. дӯстони азиз, боз ҷои мурхона, оғил, ҳоҷатхона отдельни ва хоб аловхонам отдельни ҳаста, ки яъне ки хона типа ҳам ранги хонаи ҳавлигӣ, ҳам ранги сексиябори кадагиае. ҳама чӣ дорад. аловхона, нонбойхона ва ҷои мурхона, мисол ҳамин хел чиҳо отдельни дорад. пеши хона ҳаста об мегзарад, об менӯшидани астае ва дайрам наздикае, бениҳоят ҷои хуб дае. инаминҷа дута рақам астае, ки ҳар ду рақамошон кор мекунад. якум рақамошон астае вавилон кор мекунад, ватсап пайваст дорад ва дуюм рақамошонам мегафон астае, ки инашам кор мекунад ва ватсап пайваст дорад. ҳар ду рақамошон 24 соат кор мекунад. кадоме ки наличкати мегирад арзонтар мекунад ва вариантҳои алишӣ ба квартира, ба мошин мешавад. марҳамат, дигар маълумотшо гиред. хонаи дуошона бо проектҳои калон, 10 сотиқ замин, 8 дар хона. марҳамат, занг занед. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар 4 совхоз гуфтагӣ астае, кӯчаи чойхона, яъне ки хоб ҷамоатаи кӯчаи наметон чойхона. боз такрар мекунем, ноҳияи Ёвон, 4 совхоз, кӯчаи чойхона. ҳамагӣ 5 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёре, ки як баня, ҳоҷатхона, хоб туалетам дорад, яъне ки ҳоҷатхона, баня, ошхона. об свет астае аз хона мегӯяд то роҳи калона ҳамагӣ 100 метр, яъне аз роҳи калон то хонара ҳамагӣ 100 метр мегӯяд роҳ астае. замини обӣ астае ва 3 дар хона тайёр временка дорад, дар тирезаҳо часпондагае, дар оншам средне ремонтае барои зиндагитон мешавад. хоб, боз заминшон кушод астае, ки метавонед ки аи парашам бо хонаи нав кунед. агар ки шумо хоҳед, аи парашам ҷои хонакунӣ кушод дорад. як дона сурат дошта, ҳамин сурата пешниҳод кардиам. дастфирошро мегӯяд мефурӯшем бо нархи 150 000 сомонӣ. конкретна одамони харидода арзонтарам мешавад. ин ҳамин рақамошон астае. тисел, пастияни кор мекунад, кадомитон ки дар кор астае. марҳамат, занг занед, ба шумо арзон мекунанд. хонаи тайёр 5 сотиқ 3 дар хона бо нархи арзон. марҳамат, замини обӣ. дигар маълумотои пурра аз рақамҳои поёнбуда, рақамҳои тисела занг занед. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае дӯстон. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, дар пеши Садиқ гуфтагӣ астае соҳибшон. хона дар полигон, дар пеши Садиқ. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 дар хона кардагӣ тайёрае. ошхона, баня, кухни,
خب و обсвечам астад хона обшим тавра барои зиндаги кардан. Дастрошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 275,000 сомонӣ. Кадоме ки мегирад бо арзона мешавад. Гирди хона полни худ маҳкам ноҳияи шаҳри Туз дар полигон ва пеши Садиқ навистагасай соҳибшон. ин шумо рақамошон аст тисел кор мекунад ба кадоми шумо аз замин территория шаҳри Туз хона ки лозим бошад маромат занг занед бештар маълумота гирем. 275 та бо арзонтара мешавад. دوستان عزیز خواهش میکنم لایکاتون رو فراموش نکنین گذارین چی خونه که با شما که لازم است در کامنت نویسین جدا کرده پیشکشتون میکنیم. اگر یگون رکلام داشته باشین یگون خونه های زمین کوارتیر ماشین یگون تکنیک در واتساپ ایمو سرعت چرای کنیم و در ویدیو آینده اعلان لا فروش دا میگذاریم. چهارم خانه فروشی نزدیک حولگی نوبتی است دوستان. بازید اگر خانه فروشی قرار دارد در شهر دوشنبه در اسپیچک گفتگو است دهه حسن‌آباد. شهر دوشنبه اسپیچک یعنی دهه حسن‌آباد گفتگو است صاحبشون دهه حسن‌آباد. همگی 3.5 سوتق زمین دارد که دو در خانه کردگی تیار یک کلیدار آشخانه با یک کухня در اون خانه ها ремонти замонави кардагӣ обсвечам аст гирдаш маҳкам дастрошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 260,000 сомонӣ. кадоме ки мехарам мега омада аз пеш бина арзон карда метем 3.5 сӯти замин ду дархона ошхона банинашкати ва 260 нархи хона аст ки бо арзонтара мешавад. хоб ин нами рақамошон аст мегафон кор мекунад ба кадоми шумо аз замин территория агар ки хона ки лозим бошад занг зада бештар маълумота гирем. лайкора фаромӯш накунед дар ватсап имо полисияшка силкаша ва чӣ намуди ки хонае ки ба шумо дар корае дар таги видео мо нависем мо хонаҳои гуфтагии шуморо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. панҷум квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон. панҷум квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони фирдавсӣ пеши султони кабир. ҳамин хел навистиан шаҳри душанбе райони фирдавсӣ султони кабир. духонага квартира аст ки дар чорум ошина қарор дорад 27 квадрати метр. бо свет таъмин аст ошхона баня кухни ва ремонташ хай средня барои зиндагитон мешавад. дастрошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 225,000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. ҳамаи намуд саҳл маршрут дорад бе ҷои хуб дар мега соҳибшон омада аз пеш бинен. ин ҳами рақамошон аст тисел кор мекунад ба кадоми шумо ки аз ҳамин территория султони кабир ҳамин хел квартира ки лозим бошад маромат тамос гирен. хай 27 квадрат дар як хонага ду хонага нагано ки хато карда барое ки ду хонага 27 квадрат мумкин майда ё ки мумкин зиёда барое ки вообще ду хонага 27 бояд набошад. хоб ин ҳами рақамошон аст тисел хай бо як бор дигар занг зад маълумотои аниқша аз соҳибашон гирен маромат. шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. бояд агар хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи рудаки ленинскрай ҷамоати турдиев гуфтагӣ аст соҳибшон аз роҳи калон мегӯяд ҳамагӣ 300 метр мегӯяд роҳ наздикии мактаб 200 метр ва мағоза ҳамаш дар пешаш яъне магазин аптека бозорча ҳамаш дар пеши хона. ҳамагӣ 3 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёре ки як ошхона баня кухни дорад. хоб 3 хонаи калон ва 2 подвал мегӯяд дорад дӯстони азиз ки хона мегӯяд ҳамаш кушод 3 дар хона кушод ва 2 та подвал ошхона баня ноҳияи рудаки ҷамоати турдиев ҳамагӣ бо нархи 290,000 сомонӣ мегӯяд фурӯхта мешавад. одамоне ки агар харидори аниқ ки бошад бо арзонтарам карда метия мегӯяд соҳибшон ин ҳами рақамошон мегафона кор мекунад бештар маълумотҳои пурра аз рақамо маромат. ҳафтум квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон. ҳафтум квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе дар тарафи мости аэропорт гуфтагӣ аст соҳибшон бештар маълумота аз соҳибашон мегирен. духонага квартира аст ки дар 8-ум ошина қарор дорад 47 квадрати метр бо свет таъмин аст ошхона баня кухни обшим дорад. ошхона баня кухни ҳама чӣ дорад. хоб ремонти хона мегӯяд хуб аст бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд яъне нарх карда мешавад. нарх мегӯяд вобаста мекунад аз чизи чораш. агар бо ҳамаи чизи чораш гирем бо ҳамин нархи 370 та бо арзонтара мешавад. доми 12 ошина мегӯяд дар 8-умаш қарор дорад. лифт мегӯяд дорад кор мекунад ва оби гарму хунук термиз ҳамаш қоидавӣ аст. барои чизи чораш мегӯяд аз нарх вобастагӣ дорад. барои ҳамин
нархаш камтар қиматтар астае. хоб ин ами рақамошон аст тисел кор мекунад кадоми ки агар ами квартира ки мехаре занг зада бо аз соҳибашон пуршем, яъне ки бо ҳама чизи чораш ҳами қадар нархда метиян наметиян, ин ами рақамода бо занг зада маълумот чак гирем. нархаш 370 гуфтага аст бо маълумотои бештар ва арзонкуниш тариқи телефон марамад. ҳаштум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, яъне анеқтараш замини фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар дачаҳои тангаӣ гуфтага аст соҳибшон. ҳамагӣ 4 сотиқ замин дорад ки временка ҳаст дӯстон азиз ки фундаменташон рехтагӣ ва гирдаш маҳкам овсвечам ҳаст. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 85 та, кадоме ки мегирад бо арзонтарам мекунем. нашод нархаш мега бо маслиҳат дорад бо арзонам мешавад. иқа дига қум шебин амихел чиё дорад. гирча полни худ маҳкам дагаса временка, яъне фундаментош тайёр аст. нархаш 85 та бо арзон мекунан. шаҳри Ваҳдат, деҳаи тангаӣ, яъне дачаҳои тангаӣ амихел наистян. инашам рақамошон аст мегафон кор мекунад. бештар маълумот аз соҳибашон. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, ягон мошин, квартира, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маҳрама дар WhatsApp иморо кунен, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. дар имрӯза навор ҳамин хонаҳои фурӯшӣ буд ки ҷидо карда пешкаш накарда. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.